дар даври 19-уми чемпионати тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи олӣ дастаи Истиқлол дар майдони худ дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе тими футболи Равшани шаҳри Кӯллобро истиқбол гирифт. қисмати аввали нерӯсанҷӣ миёни ин ду тими футбол бидуни натиҷа ва бо ҳисоби 0-0 ҷамъбаст гардид. дар пайти дуюми рақобат сайтараш дар дақиқаи 80-уми нерӯсанҷӣ бозингарони дастаи Равшан дар ҷаримагоҳашон ба қоидаситезӣ даст заданд ки довар зарбаи 11 метра таъин намуд. аз ин вазъияти мусоиди голзанӣ Шервонӣ Маҳбатшоев истифода карду ҳисоби дидорро боз намуд. дар дақиқаи 4-уми изофанамудаи охири рақобат бошад нимуҳофизатгари Истиқлол Ваҳдат Ҳанонов голи дуюми соҳибони майдонро ба самар расонида ҳамин тавр дастаи Истиқлол бо 2 голи беҷавоб дар даври 19-ум Равшанро шикаст дод. ҳамчунин дар ҳамин давр дастаи хатони шаҳри Бохтар дар майдони худ бо тими Кӯктоши ноҳияи Рӯдакӣ рақобат намуд. вохӯрӣ дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ сурат гирифта бо ҳисоби 3-0 ба суди тими Хатлон пушти сар шуд. ҳисоби бозӣ дар дақиқаҳои охири пайти аввал кушода шуд. Фирдавс Алиназаров тӯбро аз аут ба сӯи ҳамдастагони худ партоф намуд. бозингари рақами 30 ҳамлавар Нуриддин Ҳамроқулов аз ин амали хубу мусоиди партофти ҳамдастааш истифода намуда онро ба гол анҷом дод ва бо ҳамин қисми аввали ин дидор 1-0 ба анҷом расид. пайти дуюми вохӯрӣ низ бисёр ҳам пуршиддат ва тезу тун сурат гирифт. ҳамин буд ки дар идомаи рақобат ҳамлавари бо маҳорати тими Хатлон Жан Гатен 2 нафарро фиред дода тӯбро дохили тури дарвозаи дастаи Кӯктош намуда натиҷаро 2-0 намуд. бояд гуфт ки дар лаҳзаҳои охири ин вохӯрӣ Худоидод Узоқов аз контрҳамла моҳирона истифода бурда голи сеюми дастаи Хатлонро ба дарвозаи меҳмонон ворид сохт. ҷоизи зикр аст ки муаллифи голи сеюми Хатлон Худоидод Узоқов ки чанде пеш аз курсии эҳтиётӣ ба ҷои Фирдавс Алиназаров вориди майдон гардид ин голро сабти номи хеш кард. ҳамин тариқ рақобати тимҳои Хатлони шаҳри Бохтар ва Кӯктоши ноҳияи Рӯдакӣ дар даври 19-ум бо ҳисоби 3-0 ба охир расид. натиҷаи бозӣ шоҳидиёнро метавад ки хатти дифоъ бисёр хуб баромад кардан ба ҳариф имконият надоданд ки ба дарвозаи мо гол ворид кунанд ва дар хатти ҳамла 3 гол ба самар расонид ва бозингароне ки дар қисми дим ба бозӣ даромаданд бануҳо низ мехоҳам миннатдорӣ баён кунам чунки баромаданд ва ба бозӣ як чӣ мегӯянд як рафти нав дохил кардан ворид кардан ва бозии хуб нишон доданд. мо имрӯз барои ғалаба омадем рости гап ва дар қисми якум ҳам вазъиятҳои хуб доштем ба фикрам. дар қисми дуюм ҳам хеле вазъиятҳои ним вазъиятҳои хубам доштем, истифода набурдем. Рақиб ҳамаи вазъиятҳоша истифода бурд. дар ҷадвал мо дар ҷои охиронем. барои ҳамин фикр мекунам намедонам чӣ мешавад. ҳозир бо роҳбарияти даста гап занон кунем, баъд мефаҳмем. бозиҳои дигар бо чунин натиҷа ба анҷом расидан. Истаравшан бо як голи беҷавоб Файзкандро шикаст дод. Хуҷанд бошад дарвозаи дастаи Душанберо голборон кард. ҳамин тавр баъд аз анҷоми даври 19-уми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи олии Истиқлол бо касби 45 имтиёз зинаи аввали ҷадвали умумии мусобиқаро азони худ кардааст. дастаи Хуҷанд бо 35 хол дар мақоми дуюм қарор дорад. Истаравшан 29 хол дорад ва дар мақоми сеюм ҷойгир аст. клуби марказии варзиши Артиш ҳамакнун ба мақоми чаҳорум баромад. тимҳои футболи Кӯктош ва Файзканд бошад барои боқӣ мондан дар лигаи олӣ барои мавсими оянда муборизаро идома хоҳанд дод.